Салом алейкум мардум. Телефонҳои Itel Автода коробкаш қатъи мегӯянд кам аз қад дулан қад овардем барои шумо. Ва иҷа боша 4 расветка зард, кабуд, сабз ва сиёҳ қатъи чихолаш баровардагим. Видео да аввал лайка мемонед, дар канал обуна мешавед ки навигариро гуфти гапо тамошо кунед сразу дар канали мо. Телефонҳои Itel Авто тамом шуда буданд, мо охир бо овардем. Бо майли памяти 256 тага қатъи 128 тага шамо овардем. 128 тага бо арзонтаракаш. Памяти 8 ба 128 тага оз нарша гуфтам мегзарам. 8 ба 128 тагаш бошад нархаш 7990 рубл, памяти 8 ба 256 бошад 8990 рубл. Барои агар телефон харидорӣ кардани бошӣ, уже почти нисфи одамон клиентон медонанд ки Itel Авто чӣ хале телефона. Худ дар комментария нависед телефонҳои буҷетни барои WhatsApp, Telegram, YouTube истифода бемалол метавонӣ истифода барӣ. Агар бозӣ бигӣ тавсия наметавонӣ. Телефонои бозӣ гирифтани бошӣ, телефони ай 25000 3000 боло мегирӣ барои бозӣ кардан ё барои WhatsApp, YouTube, Telegram истифода кардан мешавад. Телефони Itel Авто 256 гигабайт памят дорад, оперативкаш 4+8 метавонед 12 книша, бози оперативка ба 8 бардошаша нишонтон метавонед. 5000 мач батарейка, экран бошад 6.6 90 ГГц экранаш кор мекунад. И бошад ранги зардаш, вообще ба iPhone монандай, ба iPhone 14. Ранги кабудаш, ранги сабзаш ва иниш бошад ранги бисёр одамон пурсад ранги сиёҳаш. Ана бошад ини бошад ранги сиёҳаш. Ина иҷа бошад 13 мегапиксел камера дорад. Ана бошад фронтални камера 8 мегапиксел сурат мегирад барои ами фотка ягонта мегирен. Хали ранги барои блогеро намешха, аму 8990 рублда камераш чотки кор мекунад метавонад. Ва иҷа бошад аксияи 100 рафтаиста дар магазини Диафон кам мондагия, 10 рӯз дига мондагия барои тамошавии. Дар падарка битаваи техника мондагия ва 3 та дига телефон мондагия. Успеет ки соҳиби 100 аксияша ва дар иҷа бошад дани шумо нависта мешавад, поёнш дан бошад ҳамихе ва дар дили шарикча рӯзи 1 сентябр ё 2 сентябр эфир сар мешавад. Дар амуҷа эълон карда мешавад ки соҳиби чӣ шид. Барои ҳавай харидорӣ ки барвақтарак ай магазини Диафон телефона ба нархи арзон харидорӣ мекунӣ ва бо соҳиби як та дига падарка мешӣ. Ва иҷа да бошад телефонои Redmi 12 ам овардагим, иҷа чиндагиаш пони памяти 128 тага, 256 тага ва рангои кабуд, силвер, чорни любой расветкаш овардагим. Нархҳои ё бошад 11500 рубл сар мешавад, памяти 128 ва 256 тагаш бошад нархаш 12990 рубл. Номерро дар рӯи экрана метавонем бемалол муроҷиат кунен ва шумо дар комментария нависед ки абзори навбатӣ чӣ телефонҳо барои шумо абзор кунем ба пуррагӣ фаҳмонем ва кадом телефонҳоро шумо дар скидка ё аксия карда монем. Ва дар иҷа бошад Real Avia мо ҳастад. Real Avia метавонем ба любой ҷо парвоз кунен. Ай магазин ай авиакассаи Real Avia. Агар ки шумо дар дига шаҳрҳои Россия бошед, дар Тоҷикистон бошед, метавонед дар номери рекламдагӣ алоқа бироеш, дар WhatsApp нависед, шумо дар билет харида фаҳмонда ба ки ҷо шумо дар удобния ҳамаша фаҳмонда метиҳандтон. Панотон вақтдо саломату хонаобод бошед.